салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Барселона дар ин мавсим бозии идеалии худро нишон дод. Не, мо аз натиҷа чунин хулосабардорӣ накардем. Дар он бозии даста дилгармкунанда аст ва ҳайати асосӣ шакл гирифтааст. Мо имрӯз дар бораи тактика ва тарзи бозии даста умуман сухан намекунем. Фақат дар бораи хатти ҳимоя гап мезанем ва футболбозони алоҳида. Барселона барои нав кардани хатти ҳимоя талош мекард. Табрик мекунем дар Симои Мингеза ва Араухо ду ҳимоятгари ҷавон кашф гардид, ки метавонанд дар моҳҳои нав дар ин мавқеъ ба майдон бароянд. Дӯстон, рӯзи 2 декабр Барселона бозии навбатии худро дар Лигаи Чемпионҳо бар зидди Ференцварош мегузаронад. Ин бозӣ дар меҳмонӣ зва нигоҳ накарда бо оне ки дар якум бозӣ мо бо ҳисоби калон 5-1 ғалаба намудем, онҳо метавонанд барои мо дардисар шаванд, чӣ хеле ки як ҳафта пеш дардисари Ювентус шуда буданд. Бале, Барселона аллакай ба плейоффи Лигаи Чемпионҳо баромадааст, лекин мо бояд ҷои якумро дар гурӯҳ аз даст надиҳем. Дӯстони мо аз адин XBet дар ин бозӣ ба ғалабаи Барса боварӣ дорад, лекин бо коэффициенти паст 1.14. Ман бошам ба шумо тавсия медиҳам ки дар якум тайм ба ғалабаи Барселона гузоред бо коэффициенти 1.8. Ширкати адин XBet барои ҳар як иштирокчиёни нав то ҳаҷми $100 бонус медиҳад, агар дар вақти регистратсия кардан дар ҷои промокод барсатиҷӣ нависед. имконият хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. барои муддати дароз онҳо дар ҳайати асосӣ бозӣ мекунанд, чунки се нафари дигар ҷароҳат бардоштанд. Ба сафи Пике ва Умтити охирин ҳимоятгари марказӣ Клемен Лангле ҳамроҳ шуд. Дар бозӣ бо ОСАСУНА футболбози француз дар дақиқаи 67 аз сабаби ҷароҳат майдонро тарк кард. Ба ҷои ӯ Карлос Аления бозиро идома дод, лекин ман боварӣ дорам ки дар оянда Араухо ин мавқеъро ишғол мекунад. Фирпо ва Де Йонг дар вақти ноилоҷӣ метавонанд дар маркази хатти ҳимоя бозӣ кунанд. Ман дар ҳол аз мушкилии Барселона гап задам, дар ҳоле ки даста дар давоми як ҳафта ду бор бо ҳисоби калони 4-0 ғалаба кард. Бояд аз пешравиҳо сухан кард, лекин аҳамият дода бошед агар проблемаи асосӣ ҳалли худро пайдо кард. Бояд дар Барселона ба навбат бозингарони калонсон ҷои худро ба футболбозони ҷавон холӣ кунанд. Бускетс, Пике, Умтити ва ҳатто Лангле бо хатогиҳои зиёд дар ҳайати асосӣ лозим нестанд. Мингеза ду бор дар ин мавқеъ ба майдон баромад. Барселона ягон гол сар надод. фикр мекунед ин тасодуф аст? Ман бовар надорам. пурратар дар бораи ҳайат гап занем агар дар хатти ҳимоят чун одат ду нафари дигар ба майдон баромаданд. Дес аз тарафи рост, Алба дар тарафи чап. Схемаи 4-3-3 беҳтарин бозингарони дастаро ба таркиб дошт. Дар марказ Каутиньо, Де Йонг, Педри. Дар хатти ҳуҷум Гризман, Месси ва Брейтвейт бозӣ карданд. Дар 20 дақиқаи аввал се маротиба Барселона имкон дошт ҳисобро кушояд. Месси ду дафъа кӯшиш кард бо сар ва ё бо даст тӯбро вориди дарвоза кунад, лекин чунин ба назар мерасад ки бояд ҳамавақт Брейтвейт голи аввалро ба ҳадаф расонад. Мартин бо талошу ғайрати худ ба дили мухлисон ҷо шуданӣ нест. Ӯ кӯшиш мекунад ба ҳайати асосӣ роҳ ёбад. Барои ин дар ду бозии ахир ӯ 4 хол ба даст овард, 3 гол, 1 асист. Бо ин темп Лапорта аз фикраш мегардад ва Холланд дар Боруссия бозии худро идома медиҳад. Брейтвейт беҳтар аз бозингари нархаш 160 миллион евро мебошад ки наметавонад ду бозӣ пай ҳам ба майдон барояд. Голи дуюм аз сӯи Гризман ба ҳадаф расонида шуд. Футболбози француз бо меҳнати худаш муваффақ гардид, чӣ хеле ки медонед ӯ бисёртар ба корҳои сиёҳ машғул мешавад ва дар ин гол ҳам тавонист тӯбро аз маркази майдон гирифта оқибат ба гол табдил диҳад. Зарбаи ӯро дарвозабони ОСАСУНА ҳатто бо чашмонаш назорат карда наметавонист, ки расад ба имкони баргардониндани он. мо бесабаб дар видеои гузашта Гризманро таъриф накардем. ӯ мавқеъи худро пайдо мекунад, имкониятҳои голзаниро барбод диҳадам дар бозӣ саҳми худро мегузорад, мисли баъзеҳо аз эътибор намеафтад. боварӣ дорем ки Гризман ҳатман ба ҳолати аввалаи худ бармегардад ва яке аз беҳтарин бозингарони ҷаҳон хоҳад шуд. мухлисон аз худи ӯ зиёдтар хурсанд ҳастанд ки гол мезананд ва муваффақ мешавад. футболбози француз дар 6 бозии ахир голи чоруми худро ба ҳадаф мерасонад. аз нафарони хатти пеш ҳама гол заданд. Каутино метавонист бо хетрик майдонро тарк кунад, лекин ба як гол қаноат кард. баъд аз тавобат ба ӯ вақт лозим аст то ба ҳолати аввалааш баргардад. ҳамчунин Педри аз худ таассуроти нек боқӣ гузошт, чун ҳамеша ӯ ором аст, бехато бозӣ мекунад, гӯё солҳои дароз дар кампания футболбозони топ ба мисли Месси ва Гризман ҳузур дошта бошад. чӣ хеле ки медонед дар ин бозӣ голи Дембелеро ҳисоб накарданд аз сабабе ки Тринкау дар офсайд буд, лекин ҳайрон намешавам агар Педри боис гардад ки
Дембеле ақли ҳуши худро кор фармояд. Агар ҳамин тавр идома кунад, барои Усмон дар ҳайати асосӣ ҷо пайдо намешавад. Дар бозӣ бо ОСАСУНА беҳтарин бозингар Месси эътироф гардид. ӯ имрӯз бо мотиватсияи иловагӣ ба майдон баромада буд. Аниқтараш дар зери футболкаи худ пӯсти иловагӣ дошт. Месси бисёр мехост дар ин бозӣ гол занад. Хеле ки гуфтем, ҳатто бо даст кӯшишкар тӯбро ба дарвоза равона намояд. Лекин дар футболи имрӯза ҳамаи шоҳкориҳои Марадонаро такрор карда намешавад. Месси беҳтарин голи ҳамватани худро ки ба дарвозаи Англия зада буд, чанд сол пеш дар рақобат бо дастаи Хетафе такрор кард. Метавонед аз он ҳаловат баред. De nuevo la recuperación para el fútbol. Messi consigue el recorte ante Paredes, aguantando con el balón. Messi llega hasta Alexis, continúa con el balón dentro del ¡golazo de Messi! ¡Qué golazo! 4 jugadores del Getafe que ha dejado atrás. лекин голи аср дигар такрор нашаванда аст. Системаи вар имкон намедиҳад ки бо даст гол зада онро тӯҳфаи худованд унвон кард. Ба ҳар ҳол Месси дар ин бозӣ тавонист гол занад ва онро ба Марадона бахшад. Барои нишон додани футболкаи дастаи Newell's Old Boys, Месси маҷбур шуд футболкаи асосии худро ба дар кунад. Лекин довар барои ин рафтор ба ӯ корди зар нишон дод. Барои чунин амал аслан аҳсан мегӯянд, лекин доварони Испания аз рӯи мантиқ кор намекунанд. чхеле ки гуфтем, Барселона бозии идеалии худро нишон дод. Фарқ надорад дастаи ОСАСУНА рақиб буд ягон клуби пурқувват. Дар ҳамин вақту соат Барселона дигар ҳақ надорад имтиёз аз даст диҳад. Роналд Куман ниҳоят бозии хубро ба роҳ мондааст ва боварӣ дорем дар минбаъда бозам мухлисонро хурсанд мекунад. Дӯстон, шумо дар комментария нависед дар бозии шабина ки беҳтар буд ва Куман бояд чиро иваз намояд. Ба ҳамин тамом, Барселонаро дӯст доред ва канали Барсетиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.